ба иттилои агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 то 26 феврали соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ ҳаво яку якбора номусоид шуда дар водиҳо борон ва дар ноҳияҳои думанакӯҳӣ ва кӯҳӣ барф меборад. гуфта мешавад ки асосан аз 21 то 24 феврал дар баъзе ноҳияҳо бориш шиддат гирифта ҳарорати рӯзонаи ҳаво то 8-10 дараҷа паст мешавад. ҳамзамон қайд шудааст ки санаи 20 феврал дар қисми зиёди ноҳияҳои ҷумҳурӣ вазъи ҳаво тағйир ёфта охири рӯз дар баъзе ноҳияҳои ҷудогона боридани борон дар назар дошта шудааст. муроҷиати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз шаҳрвандон ин аст ки давоми ин рӯзҳо баромадан ба шикор худдорӣ намоянд. то охири ҳафта дар ҳудуди мамлакат ҳавои номусоид боқӣ монда дар водиҳо боришоти пуршиддати борон ва дар баландиҳои зиёда аз 1500 метр боришоти барфи пуршиддат пешгоҳӣ карда шуда истааст ва дар ин робита бояд қайд намуд ки боришоти пуршиддати борон ва аз он ҷумла барф барои рух додани баъзе аз ҳодисаҳои табиӣ мусоидат хоҳад кард. ин ҳам бошад фаромадани тарма, фаромадани яч, баландшавии сатҳи оби дарёҳо ва омадани сел дар доманакӯҳҳо ва ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш Кумитаи ҳолатҳои фавқулода бори дигар ба аҳолие ки дар деҳот, доманакӯҳ ва махсусан дар кӯҳсол зиндагӣ мекунанд хотиррасон мекунад ки дар ин рӯзҳо баромадан ба шикор ё ин ки чаронидани чорвои худ дар чарогоҳҳо ё ин ки ҷамъоварии ҳезум худдорӣ созанд, чун бори дигар такрор мекунем он боришоте ки мешавад эҳтимолияти рух додани ҳодисаҳои табииро зиёд мегардонад ва аз ҳама муҳимаш дар тӯли 2 ҳафтаи охир он ҳисоботҳое ки ҳастанд нишон медиҳанд ки мутаассифона рух додани садамаҳои нақлиётӣ хеле зиёд шуда истодааст. бинобар ин дар ин рӯзҳо ба ронандагон муроҷиат карда хоҳиш менамоем ки ҳангоми ҳаракат намудан ҳатман бояд ки қоидаҳои ҳаракати роҳро риоя намоянд, он масофаи муайян гашта ва суръати муайян гаштаро ҳатман бояд ки сарфи назар накунанд, чун як лаҳза беэътиноӣ ба фалокат оварда мерасонад ва албатта ҳар як шаҳрванд метавонад ба Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба рақами ягона 112 ё ба қисми навбатдорӣ ба рақами 93 880 28 19 дар тамос бошанд. дар шаҳри душанбе давоми ду шабона рӯз яъне аз 20 то 22 феврал ҳаво абрнок шуда борон меборад. дар баъзе ҳолатҳо шиддат гирифтани борон дар назар буда ҳаво шабона 5 ва рӯзона 10-12 дараҷа гарм мешавад. ҳолон ки аз аввали моҳи феврал то имрӯз ҳарорати ҳаво дар пойтахт то ба 20-24 дараҷа гарм буд ки баъзе аз дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла зардолу ва бодом дар ин минтақа гул кардааст.